намоиши асарҳои рассом ва муҷассамасози машҳури олмонӣ дар усорхонаи миллии дӯстдорони санъати тасвирӣ ва ҳайкалтароширо ба ҳам овард. дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳи асарҳои рассоми олмонӣ Гюнтер Векер, вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён баромад намуда, мусаввири шинохтаи олмон ва дигар меҳмононро хайрамақдам гуфт. зикр шуд ки рассом Гюнтер Векер дар асарҳои худ мавзӯъҳои гуногуни ашъори ҳофизи Шерозиро ки мазмуни волои панду ахлоқӣ доранд дарҷ намудааст. Гюнтер Векер асарҳои худро бо услуби хоси нигориш офарида, дар баробари тасвири рангҳо инчунин аз мех низ истифода мебарад ки вижагии эҷодиёти ӯро бозгӯӣ мекунад. бояд гуфт ки мусаввир Тоҷикистонро барои ташкили намоишгоҳи асарҳояш тасодуфан интихоб накардааст. ӯ баъд аз ошноӣ бо таъриху фарҳанги пурғановати миллати тоҷик барои ташриф ба Тоҷикистон ва ташкили намоиш дар давлати мо майлу рағбат пайдо кард. дар маросими ифтитоҳи намоиши хотира аз ҳофиз рақсу сурудҳои дилнишин пешкаши меҳмонон гардонида шуд. дар намоиши хотира аз ҳофиз зиёда аз 40 адад асарҳои нодири санъати тасвирие ки ба эҷодиёти шоири бузурги тоҷику форс хоҷа ҳофизи Шерозӣ бахшида шудааст ба маърази тамошо бароварда шуд. намоиши чунин мусаввараҳо ками дар кам дар осорхонаҳои ҷаҳон пешниҳод мегардад, зеро инъикоси маънию мазмуни ғазали баланд дар тасвирҳои рассомон кори саҳлу сода нест ва дарки он ҳам эҳсоси он ҳам аз ҷониби бинандагон, тамошобинон ва ҳаводорони санъати волои рассомӣ талқин мекунад, ифода мекунад ки бояд аз олами ҳофизи Шерозӣ бохабар бошед, аз олами эҷоду асарҳои оламшумули ин рассон бояд бохабар бошед. ва мо аз мушоҳида дидем ки ҳаводорони санъати рассомӣ ва ҳаводорони мазмуну муҳтавои баланди ғазал бо шавқу завқи бисёр хуб бо ҷолибияти беандоза аз ин намоишгоҳ дидан карданд. ин пешниҳоди таърихӣ аст ва иштироки ҷаноби Гюнтер бо муҷассамаҳои худ дар осорхонаи миллӣ фоли нек аст ва боиси ифтихори ҳамватанони мо аст. ҳамзамон дар намоиши мазкур 2 адад осори санъати ороиши амалӣ, ҳайкалчаҳои биринҷӣ бо номҳои китоби болишт ва нон ки аз ҷониби муҷассамасози машҳури олмонӣ профессор Гюнтер Векер дар солҳои гуногун офарида шудаанд, пешниҳоди тамошобинон гардонида шуд. ба андешаи рассом шеъри ҳофиз рӯҳро ба ваҷд меорад ва инсонро бо қувваи калимаҳо илҳом бахшида фикрҳоро ба ҳаракат медарорад ва дар тасвирҳои эҷодӣ шоирро ҳамроҳӣ мекунанд. ин ҳама фалсафаву маънавиёт дар асарҳои рассом таҷассум ёфтаанд. дар корҳои ин рассоми немез ки дар гирди мо ба намоиш гузошта шуданд, мавзӯи асосии ин ишқ ва ҳиссиётҳои асосии инсоният ба монанди инсонгароӣ ва меҳру муҳаббат мебошад ки ҳамаи онҳоро тавассути ранг ин рассом дар расмҳои худ дарҷ намудааст. барпо намудани ин намоиш дар осорхонаи миллӣ нишона аз он аст ки ҳамкориҳои стратегии Тоҷикистон бо Германия на танҳо дар соҳаи сиёсат ва иқтисодиёт, балки инчунин дар соҳаи фарҳангу маърифат низ саҳми босазоро дорад ва ҳамчун як сутуме мебошад ки асоси ҳамкориҳо ва рушду муносибатҳои ду халқият ба ҳисоб меравад. намоиши асарҳои рассом ва муҷассамасози машҳури олмонӣ профессор Гюнтер Векер таҳти унвони хотира аз ҳофиз дар осорхонаи миллӣ давоми 1 моҳи оянда то 5 июли соли 2025 идома меёбад.